рӯзи 2 апрели соли ҷорӣ дар варзишгоҳи донишгоҳи давлатии Бухтар ба номи Носиру Хусрав гусели давлатчамандагони навазкарон ба сафи артиши миллӣ доир гардид. дар маросим раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода, комиссарияти ҳарбии вилоят Умедҷон Солиҳзода, муовини раиси вилояти Хатлон Акрам Сулаймонзода, меҳмонон ва дигар шахсони расмӣ иштирок доштанд. нахуст раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода давлатчамандагонро барои пайвастан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар шодбош намуда, ба онҳо матонату ҷасурӣ ва ҳушёрию зиракӣ таманно намуд. раиси вилоят зимни баромади хеш миннатдории худро ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фархор, Носири Хусрав Шамсиддин Шоҳин ва Дангараке дар даъвати баҳории соли 2022 фаъолмандӣ нишон доданд, изҳор дошт. Забиров Шораҳмад, падари яке аз давлатчамандагон, зимни суҳбат бо Рӯзномаи Хатлон чунин гуфт: ин чорумин фарзанде аст ки ман ба хизмати ҳарбӣ равон мекунам ва хоҳиш мекунам ки хизмати ҳарбиро ба сари баланд ба ватан хизмат кунад ва ба пеши падару модар баргардад. агар мо фарзандонро равон накунем ба хизмати ҳарбӣ, ҳифзи ҳуқуқи ватандориро ки ба ҷо меорад? маврид ба зикр аст ки имрӯз аз вилояти Хатлон 1000 нафар навазкар ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ихтиёран пайвастанд. онҳоро дар вазъияти тантанавӣ ба хизмати ҳарбӣ гуселониданд. хизмати модару ватан барои ҳар як ҷавонони имрӯза ин қарз ва фарз мебошад. мо ҳамчун сарбози қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳем барои мақсад барои амни озодии ин кишвари азизамон содиқона хизмат намоем. агар мо ин хизмати модар ва ватанро анҷом надиҳем, пас ки ин марз буми моро нигаҳбин мекунад. вақте ки ман гуфтам ки мисол ман модарҷон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳам пайвандам, он модари ман ашки хурсандӣ резонд, чунки ин фахр аст барои ҳар як модар ки фарзанди ӯ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат мекунад. ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтанӣ ҳастам ки биёянд ба ин сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон пайванданд, мисли мо ҷавонон хизмати падару модар ва ватани азизи худро анҷом диҳанд. боиси ифтихор аст ки тӯли 6 моҳ дар қисми ҳарбии 07-256 ифои хизмат мекунам. хизмат намудан дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ва гузаштан аз мактаби мардонагӣ қарзи шаҳрвандӣ ҳар як ҷавони бо нангу ори кишвари маҳбубамон мебошад. аз ҳамаи он нафароне ки синашон ба хизмати ҳарбӣ мувофиқ аст даъват ба амал меорам ки баҳри ҳифзи меҳан ва халқу миллати хеш сипар бошанд, гуфт дар чорабини мазкур яке аз сарбозоне ки тӯли 6 моҳ мешавад дар хизмати ҳарбӣ аст, наврӯзи досӣ. он нафароне ки синашон ба даъват расидааст, даъват ба амал меорам ки омада қарзи шаҳрвандии хешро адо намоянд. хизмат намудан дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ва гузаштан аз ин мактаби мардонагӣ қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавони бонангу баномус мебошад. ва дар охири суҳбат, агар иҷозати шумо бошад, мехоҳам бо 4 мисра фалак ҳамхизматони худро, родмардони шуҷои ватанро хайру хуш намоям. ҷон ман садқаи наврӯз баҳорат ватанаме ҷон мафтуни замину кӯҳсорат ватанаме. дар охир раиси вилояти Хатлон ба давлатчамандаҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ дода, ба онҳо зиракию ҳушёрӣ таманно намуд. инчунин аз тарафи аҳли фарҳанги вилоят барномаи фарҳангӣ доир гардид ки табъи сарбозонро болида намуд. Навиҷони Саидаброр, Ҷасури Қиёмиддин, Фирдавс Умаров барои Рӯзномаи Хатлон.